салом бинандагони хабар тиҷи, ман Абиҷон Юсупов бо шумо мебошам. Дӯстони азиз, лайк мондаро фаромӯш накунед ва ба канал обуна шавед. Шабнами Сурайё бо ҳайси сафири ҳусни нияти Тоҷикистон дар созмони ҷаҳонии муҳоҷират барои кӯмак ба беморони сил консерти хайриявӣ баргузор мекунад. Бо ибтикори Ассотсиатсияи ҳамкории боздошти сил дар Тоҷикистон консерти хайриявӣ бо ширкати овозхони маъруф Шабнами Сурайё Фарзонаи Хуршед ва модарашон Сурайё Қосимова баргузор мешавад. Бино ба иттилои саҳифаи консерт рӯзҳои 24-25 август соли 2019 дар амфитеатри Аҳорун баргузор мегардад. гуфта мешавад, ки чиптаҳои консерт дар хазинаи амфитеатр ба фурӯш гузошта шудааст. манбаъ афзуд, ки баргузоркунандагони озмун барои дастгириву мусоидат ба мақомоти шаҳри Душанбе, вазорати тандурустӣ ва вазорати фарҳанг изҳори сипос менамоянд. ёдовар мешавем, ки Шабнами Сурайё ахиран ба ҳайси сафири ҳусни ният ба ҳалли масоили муҳоҷирату сил ҷалб гардид. намоҳанги насиҳатомез таҳти унвони надори нашр кард. Шабнами Сурайё дар ин суруд аз бевафоӣ ва ғаму танҳоӣ шиква карда изҳор доштааст, то нафас дорад, дӯст хоҳад дошт. дар охири намоҳанг паёми иҷтимоиро низ алайҳи бемории сил ироя намудааст. дӯстони азиз, балки маъқул шуд видео лайк монед ва ба канал обуна шавед ва обязательно бар комментария нависед.